нархи манекен, ойна, стиляш, чизе ки дар кораи марҳамат аз Таҷ манекен пайдо мекунед. Бозори Корвон рӯ ба рӯи ҳафтум дарвоза, ина дуюм ошёна даҳед, рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка марҳамат. Ина аз дохил омадем, нигоҳ кунед, ҳамаи чи ҳастай, стиляжои фасон, вешилкои хушрӯ, чизе ки дар корайтона. Хулас биёен аз наздик бинен. Манекенам ҳамин хел, манекенашон аз 30 сомон сар мешавад. Занона, мардона, кӯдакона, хулас чӣ намудаш дар корай, ҳатман Таҷ манекен биёен. Страничкашона атметид мекунам, бидроен инстаграмшонам тамошо кунед. Тез бори новинка мебиёранд, аксияҳо сар метиҳанд. Вешилкоям ҳам хел чӣ намуд вешилкаи дар корай меёбен. Ила нигоҳ кунед, охи манекенашон барои дузандаҳоям доранд, барои пора кардан профессионалӣ, барои мисол магазинҳоям ҳастай, қисмҳои бадан ҷудогона ҳастай, поча, даст, мисол барои тамошобинони азиз Таҷ манекен омадагием. Тамошобино бовар кунед, нархошон беҳтаринай. Ина манекен дар кор боша, кӯдакона, занона, мардона, тамоми намудаш ҳастай. Аз 30 сомон сар мешавад то 1800 сомонара. Ина нигоҳ кунед, одамчаям ҳастай, тамоми намудаш хулас ҳаст аз 30 сомон то 1800 сомонара. Ина мардонашам аст, занонашам аст. Кадом намудаш дар кораи марҳамат Таҷ манекен биёен. Тамошобино бозори Корвон, тарафи тилло бозор, поёни бозори Корвон даянд дӯстони азиз, рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи Пажарка, дуюм ошёна даянд, ба осонӣ пайдошон мекунен. Ина марҳамат нигоҳ кунен, тамоми намуди манекенҳо ҳастай, кӯдаконашам ҳаст, ина нигоҳ куненда, занонашам ҳаст, мардонашам ҳастай. Қисмҳои баданам ҷудогона доранд. Мисол бисёриҳо барои вай мегиранд, пойафзол мегиранд, бисёриҳо барои чулкию ласина мегиранд. Ина нигоҳ куненда, почаҳошам аст. Хулас аз 30 сомон сар мешавад, аз 30 сомон сар мешавад то 1800 сомона. Марҳамат дидена, барои дузандаҳоям ҳастай, пластмассови, хулас тамоми намудаш ҳаст. охи биёенда, сӯзан медромадагишам ҳаст барои дузандаҳо. Ина диден мухтарако, ина дар кортон боша, голдшам ҳастай, чӣ намуд дар корай, ҳатман Таҷ манекен. Марҳамат биёен, бо аз наздик тамошо карда харидорӣ кунед. Омада наметонед, нависен, доставкатон мекунанд. Ина духтарако, ана ин намуд стиляжо нав бромадай барои шарф, вешилкоям ҳастай фурӯшда. Марҳамат бинед чӣ хел хушрӯанд. И барои ҳамаш бори новинка амирӯз омада будай. Нархошон чӣ хела инами шарф чанд сумай? ай сайти худат биён 1200 сум, 1250 сум фурӯхтасем, айнума худат биёд 1000 сум. Ина тамошобино беҳтарин тамошобино дидена 1200 сомони аиҷада. вақте ки шумо аз номи канали Три дойченки гап мезанед, ҳамин чиз шумода 1000 сомон меша, 5 вешилкаи дига падарка мешава. хулас ина стиляжои фасон, ина ин нигоҳ кунеда, ина ин намучам новинкая. иҷа ҳам барои мисол шарф, барои либос, барои курта, юбка, чизеда дар кор боша, ина кӯдакона стиляжо ҳамаш ҳастай, ҳамаш бори новинка. аз чанд сума сар мешавад стиляжо? стиляжо 200 сум сар мешавад то 1700-1800 сумора. Ина зависи ай оманаш мекунад, килошон фарқ мекунад. ай килоша айҳанаш фарқ мекунад. тамошобино дидена ё ҳастай барои ёди фурӯхтасем 450, айноми худат ай сайти худат биёд Три дойченки 300 сум мешавад. дидена 450 сомона 300 сум. барои ай сайт биён ай худат барои диден тамошобино дидена 550 сомон шумода метиҳанд. биёед марҳамат, бозори Корвон, тарафи тилло бозор, поёни бозори Корвон даянд. тамошобино рӯ ба рӯи ҳафтум дарвоза, дуюм ошёна Таҷ манекен. факачон аст аз берун ба осонӣ пайдошон мекунед. нигоҳ кунед, тамошобино тамоми намудаш ҳастай, стиляжо голд махқулайтон назана, ин моделҳо дар корай. хулас ина тамоми намудаш ҳаст. аз 200 сомон сар мешавад то 1800 то 1800 сомон. амана бинено чӣ хел хушрӯай. вешилкошам ҳастай фурӯшда. тамошобино тамоми намуди вешилкорам ба осонӣ аиҷа пайдо мекунед. бинед барои пояфзол, барои духӣ, барои мисол нигоҳ кунед курта,
чизе дар кора ин стиляж меёбен аз иҷа интихоби зиёд интернет магазино бисёр инам хеле стиляжо мекованд марамат ина нигоҳ кунед чӣ хушрувай нархошам нархҳои беҳтаринай ва ҳозир чӣ хеле ки гуфтан вақте омаден ё ки навистен шуна дархост карден аз номи канали мо гап занен шумо да бо нисбатан арзонтар карда пешниҳод мекунам доставка низ ҳаст духтарако бисёр хоҳиш мекарден ина марҳамат хоҳиши шумо иҷро шид нигоҳ кунед анам хе нарх навои оинаҳои фасона имрӯз ман шумода мефаҳмонам касседа дар кораи марҳамат метавонен нависен шуна доставкатон кунанд ё ки биёен аз наздик марҳамат тамошо карда харидорӣ кунед як буракак биненда мана марҳамат бинед оинора аз 280 сомон сар мешада ина якумгиша дидестен и аз 280 сомон ина 400 сомона ина барои шумо тамошобино барои подписчикони канали Тридойчинки нархшон 280 сомон ана ин намуда бинен ино гирдош бо хеле осветление дора хе свет дорада и чанд пулай и 4 ранг мешуда диден и чанд сма 1200 сомон намиш 1200 сомон ана вай сафедиш чи детский да хшруа хирсакш 650 сомон вайра бинени қохшруа 650 барои дидена тамошобино инами 650 сомона барои шумо 450 сомон омаден гап занен ки аз номи канали Тридойчинки омадем хулоса дӯстони азиз анаи сафедош чанд сомон 430 сомон ишама и 650 и 430 ана бад иша бинен ия 430 а қахшруа ина марҳамат тамошобино касседа дар кораи биёен бозори корвон тарафи тилобозор рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи пажарка мешава иҷа ай дарвозао берунай дуюм ошёна таҷ маникен плакатшон аст ба осонӣ меёбен суроғара наёфтен ман страничкашона отметид кардагим рақамошона мондагим дар рӯи экран марҳамат муроҷиат кунен бо пурра шумода мефаҳмонанд ҳар он чизе ки нафаҳмиден марҳамат чӣ нархи наво чӣ суроғара мисол наёфтед муроҷиат кунен шуна анамин намуд картинаҳо ҳастай тамошобино декоративни нигоҳ кунед чӣ хушрӯчаян нархошон медонед аз 160 сомон сар мешава то 200 сомона се размераям ҷада баъд рисункош ҳар хелая ина бо биёен аз наздик бинен магазинодам хушрӯая хонадам гирен хушрӯ хулас ина касседа дар корай дархост кунен доставкатон мекунанд ё биёен бозори корвон рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи пажарка дуюм ошёна таҷ маникен иҷада анам хеле стиляжҳои фасонам мефурӯшанд 30% аксия шудая арзон кардагар инаи манекенотон ваётон чанд аи стиляжотон ина стиляж гуфта буден духтаро барои магазинҳои хӯрокворӣ барои такхонаҳо хулас барои ҳама чӣ меша дидена размерош ҳастай инамиш чанд сумай мақсад ҳархелая ина ай размерш вобастагӣ дора нархош марҳамат ина стиляж дар кортон боша инамиҷада таҷ маникенда тамошобино на танҳо мисол маникен меёбен ё ин ки вешалка тамоми намуди стиляжҳо ҳастай аз магазинҳои хӯроквора сар карда ба либосу обуву ҳама намуди магазинҳо биёен инамиҷада шумо стиляжу маникен пайдо мекунед бо нархҳои дастрас бозори корвон тарафи тилобозор рӯ ба рӯи ҳафтум дарвозаи пажарка мешава дуюм ошёна марҳамат омада аз наздик як боракашона биненда чиха арзонай хушрӯвай бо вақте омаден аз номи канали мо гап заден албатта ки арзонтон мекунанд ира биден инай барои шарфҳоя я ини стиляж хушрӯвай и чанд сумай ина 500 ина 650 сомон ай барои шумо 550 сомон нигоҳ кунед ина магазинои азиз медонам ки магазинои либоса бисёр мушкилӣ мекашанд бисёриҳо анам хел ҷои либоси васкунӣ надоранд марҳамат ина примерочни тай ё рак
пардаш кати диден чихо хушру и удобняй аз кадом тарафи магазинтон монен хтон мемонед нигоҳ кунед беҳад хушру голдай бинен чихо фасонай пардаш кати тайёри хушру метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори Корвон даян тарафи Тилобозор рӯ барои 7 дарвозаи пажарка Таҷ манекен ди мошёна даян марамад нигоҳ кунен иҷа на танҳо ин намуд примерочниё балки нигоҳ кунен анам хес стиляжо ҳастай барои магазинотон ҳамаш голд ҳамаш фасон бовар кунен беҳтарин вариантора шумо метавонед ки аз анами нуқтаи савдо бо нархи дастрас пайдо кунен оинаҳои фасон ёра мо омад ҷудогона навор гирифтагим ина вешилкора бинен 1000 намуд вешилка иҷада нархошон бошад дастрасай бо чӣ хеле гуфтем ку духтаро чизе ки гирифтанен биёен аз номи канали Тридочинки гап занен нархҳои амое ки гуфтан барзон мешавад хулосина вешилкора диден чӣ хел вешилкои хушрӯ доранд тамоми намудаш ҳастаям вешилкаи чанд сума сар мешавад аз 2 сомон сар мешавад то 25 сомона мина марамад биёен